Ис нигоҳ кун. Ба Худо қасам, ҳози мебаремат, ба хубӣ ис нигоҳ кун. Акаҷон. Не, духтар, чӣ ном дорӣ? Ҳа? Ис нигоҳ кун. Чӣ ном дорӣ? Ҳа? Ис нигоҳ кун. Ис нигоҳ кун. Ака, ман намедонам ҷавоб кунам. Ба номи Худо. Гӯш кун мара, э, ис нигоҳ кун. Ис нигоҳ кун. Чӣ ном дорӣ? Баландтар гап зан. Мадина. Барои чӣ омадӣ инҷа? Не, ман якум бора, ман ҷой ба ҷоям дар кунам. Барои чӣ омадӣ? Ҷой ба ҷой мешид, ман ягон ҷой ба ҷой мекардам, дар пеш хона намешид. Ҳа? Духтари кӣ меша? Обрӯ. Аз куҷо? Мачид тарафдан. Кадом мачид? Өзіміздің мачид. Қишлоқи куҷо? Янги Тюрьма. Янги Тюрьма. Чанд солаӣ? 90 сом. Чанда омадӣ? 22? Ё 20? Тоҷикчам билмейман. Нечига кирдиң? Ман ҳаромгарӣ, ман ҳаромӣ на, ман ҳамира диданӣ омадам, ака. Ering bormi, yo'qmi? Yo'q. Ман отаира. Nima uchun bu yerga kelding bo'lmasa? Buni taniysizmi? Очаш мерем. Ha? Ман очаи ҳамира дидагиам. Ман да ту доказать мекунам, акаҷон. Nima niyat bilan uchun kelding? Ҳамин духтара дидагиам. Nima niyatim? Очаи ҳамира ман. Ha, nimaga bo'lmasa keldilaring ikkovlaring? Оташ нав ба Амазкома дидагиам. Ha? Очаша дидагиам, акаҷон. Ман очаи Nima nima niyatlaring bor? Nima niyatim?